бародарҷонои азиз, ҳамаша дастканала якта ба якта ҳисоб кардем. пула дар ҳамин бародармон перевод кардем. Обши сум 87,000 рубл 690 гузаштага. ҳамаи чек пекушоли иншалло дар видео мемонем. бо мегум барое ки бародаро дастгирӣ накардем, кадоме ки дастгирӣ накард зинда бошем. просто кори амри хайр буд. валлоҳи қасам мегум, хоҳ боварам кунен хоне ягон тин ман ҳамин одам нагирифтам ва намегирам, барое ки ин кор амри хайрай, хайри ҷориявиай, ба хотире ки ман медонам беоби чиай, ира ҳар касам намедона. ба ҳамин хотир мо хостем ҳамиёра дастгирӣ кунем. леки хай ина хитон диден, майлис зинда бошен. шероина ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунам, и мара дига уман занг назанен. ма видео мекунем, тамошо бикунен, накунен зангам назанен. барои хайрия мегем ку хеле ман медонам ки шумо номардора дастгирӣ мекунен, мардора не. иша ман худам нағз медонам. вақте ки ҳақиқатай шумо дастгирӣ намекунен, вақте ки дуруғай шумо бовар мекунен. кадоме ки ҳами мара бовар накард, ҳамин бародарам ки бовар намекуна, номерои ҳамин бародара дар комментария мемонем ё ки дар рӯи видео. ҳамира дастгирӣ кунен ба худо. бовар мекунен ин мардак дурӯғ намега. бародаро я дастгирӣ кунен, ҳами кам ин номрора мемона ягон. бародар ҳама қоғозора проверка кардӣ дар дасти? 100%. ай нисбати мо ягон камбудӣ ҳастай бародарҷон? Нест, иншоаллоҳ ки нест. ягон бор гуфтум та ки ягон шуморо парту, ягон шуморо тепешак. боварам накарден шумо, шерои аллоҳ. барои чи ки қатӣ тем меге ку шероина. ягон тата фаҳмидам, ҳамата фаҳмидам қатим нестем. як гусола як чи мега боварш мекунен. ҳатто што ин қадар мо илтимос кардем, хоҳиш кардем, гаддогӣ мекунен, ҳукумат ихе куна, ҳукумат ухе куна. ҳукумат кадом як каса нигоҳ мекуна? мақсад ба ҳамеди ҳукумат ё бешинан, кай мақсад ҳукумат мекуна? ҳукуматам миллион кори дигара пеш мебара. 10 миллион населения. фикр кунен шумоям. пеша як комментария навистан, вая бугу, и фалончая бугу, ама беҳмадончара бугу. дига ягон сум напартоен, бас панои ҳамат ба аллои меҳрубон. просто дига абид нашид мара ки ҳамин кор мора гадорам гуфтан, любой чумон гуфтан. не ки бисмиллоҳи раҳмони раҳим ман 1 рубл ҳамҷа нахӯрдам. агар ман ҳамҷа 1 рубл хӯрда бошам, худованд ҳамин заҳри бадани ман шаваю, ай почак биним буроянам пул. кадоме ки мара бовар накардем. абид наеда дил дард мекуна вақте ки гапи номарда бовар мекунен, гапи марда не, ҳақоратҳои қабеҳ менависен. то бародаро пул лозима, кадоме метонен ақаллан шланг ё ки трос ё ки бочка чизе метонен дастгирӣ кунен. шерои аллоҳ хоҳиш мекунам, ай ҳамат барое ки 1 метр шланга мо пурсидем, шланги российскии соз размери 40-50 18 сомон меган. чисто шланги российский. у 7,5-8 сомаш намеша меган, мекафа меган бародаро ки шланг мефурӯшанд. ягон касе ки метона шлангиш дастгирӣ кунен, ягон касе ки метонен мақсад тросш дастгирӣ кунен. бародар моро видео карда, иншаллоҳ видеоро бировардан мегирем. хитон мебинем ки ягон дурӯғ нагуфт, ягон фреб накард. то што 14,000 сомон ҷамъ шуд. и ягон хай худоро шукр, ҳазор раҳмат ба ҳам бародаре ки моро бовар мекунаю. мақсад амиқа дастгирӣ кард. шукр ба ҳамиш. ҳазорҳо бор шукрона мекунем. лекин бо чӣ гуфтанем шероина, як шланг шамо ҳисоб кардем 2000 метр 18 сомонида чанд? 36,000 сомон фақат шлангиш мешавад. шероина ин ҳамин бародармон ваъда кардеста ки мера, иншаллоҳ чизе ки мекуна ҳамуҷа видео мекуна, моро роӣ мекуна, мо иншаллоҳ видеоша мебурем. иншаллоҳ бародарҷон. бовар ки ман дар консар ҳамин чизе ки ман ваъда кардем бародароро ҳамуро мекунам. не ки хай ки сум камтар ба фирм иншаллоҳ хай номерота мемонем. ягон одами ягон
бародари бананг ба номус бидагис ки мисол амира дастгирӣ кунам чаро инар бовар кунед 14-15 сомон кати намешава о я ҷо дига оварда я бочка худаш я бочка бихари я бочка 20 тонага худаш 20,000 сомон ай я бочкаш 20,000 сомон я 20 тонага бигири ага мо 70-80,000 сомон гуфтем бародар нашида кам як ягон бародари бигем хайрхоҳ боша иншоалло дастгирӣ кунад бо хеле хуб мешавад номеро там мемонем ягон бародар савдогара ягон бародаре ки дар ҳақиқат шери нара хоҳиш мекунем ҳамин шерои нара дастгирӣ кунем иншоалло аллоҳи меҳрубон аз шумо розӣ бошад саломат бошед бародар дар паноҳи аллоҳи меҳрубон